муомилоти 184 адад санги қиматбаҳои ёқути сурх бо вазни зиёда аз 126 граммро кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор намуданд. ҳаракатҳои ғайриқонунӣ ва пардапӯшонаи 5 нафар гумонбар ифшо гардид, ки мақсад доштанд сангҳои қиматбаҳои табииро ғайриқонунӣ ба фурӯш бароранд. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани 184 адад ё 126,144 грамм ёқути сурхро, ки ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил шуда, мутобиқи қонуни ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон додугирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст ошкор намуданд. зимни чорабинҳои оперативии ҳаракатҳои ҷиноятии шаҳрвандон Ғозиев Юсуф Мухторович, соли таваллудаш 1962, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Ҷумаев Ҳайдар Али Ҷамолович, соли таваллудаш 1976, сокини ноҳияи Лахш, муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, дастгир шуданд, ки мехостанд сангҳои табииро ба фурӯш бароранд. дастгир шуда сангҳо ҳамон гуфтаги ҷонда манзили истиқомат кунда калотсанда хунеки хонао дародаги нами кӯчанда калотсанда буданд. худи Ҳайдар гуфт, ки ака 70,000 фурӯшӣ мешавад. Ман гуфтам намедонам. 70,000 чӣ? 70,000 доллар ба. Хунеки нами худи адами Салим Ахшунидам ин 80 сатта меравад. Ман намедонам, ягон бор сару ба кор назадиам ин корро. Ман гуфтам Ҳайдар гуфтам, Салим ҳам хеле ба ака 70 фурӯш. Ман гуфтам фарқаш нест, чӣ хел фурӯш худат медонӣ. Гуфтам ман намедонам. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ дар марҳилаи дуюм барои муайян кардани пайдоиш ва чӣ гуна ба муомилоти озод роҳ ёфтани ёқути сурх равона гардида, боз ному насаби 3 нафари дигарро дар парвандаи ҷиноятӣ мустаҳкам намуд. То ба дасти гумонбарон Юсуф Ғозиев ва Ҳайдарали Ҷумаев расидан, ин миқдор санги нодир аввалан аз сарчашма Сайфуллоев Ромиз Ҳабибуллоевич, соли таваллудаш 1978, истиқоматкунандаи ноҳияи Данғара, ки ғайриқонунӣ нигоҳ медошт, моҳи феврали соли равон тавассути бародараш Сайфуллоев Лоиқ Ҳабибуллоевич, соли таваллудаш 1976, ба вилояти Суғд ба шаҳрванд Қузиев Салим Солиҷонович, соли таваллудаш 1985, сокини шаҳри Конибодом, ки моҳи июни соли ҷорӣ барои содир намудани ҷиноят аз озодӣ маҳрум шуда, он замон дар озодӣ қарор дошт, интиқол додааст. дар доираи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва аз назаргузаронии манзили иstiqоматии гумонбаршуда Юсуф Ғозиев, воқеъ дар ҷамоати деҳоти Исфисор, наздик 1 килограмм сангҳои табиӣ дарёфту мусодира гардид, ки тибқи хулосаи ташхиси иёргарӣ танҳо 126,144 грамми он ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил шуда, сифати қисми коршоямиашон миёна ва хуб мебошанд. 184 адад ёқути сурхи мавриди муомилоти ғайриқонунӣ қарор гирифта, боис шуд, ки нисбати 5 нафар дар асоси талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад.